чаро мардо бо замёне ки оила доранд, ҳамсар доранд, фарзанд доранд, вале боз хеле ки дар фарҳанги мо мегӯянд бо арӯс доранд. бештари вақт ин дар бораи дӯст доштан нест. ин маъноро надорад ки ин мард як зани дигарро дӯст дошту барои ҳамин як муносибат дар канор дорад. На, бештари вақт ин ба хотири он аст ки мард дигар худашро дар хонаводаи худаш қаҳрамон ҳис намекунад. яъне хонаводааш барои ӯ ҷои шудагӣ аст ки ҳамеша аз ӯ талаб мекунад. ин биёр, он биёр, чӣ ба ин хел накардӣ, ту бо ҳамин хел мекунӣ. яъне ҳамеша ӯро зери танқид қарор медиҳанд, аз ӯ талаб мекунанд ва барои мард муҳим аст ки худашро қаҳрамон ҳис кунад. барои ҳамин вақте ки вай арӯс пайдо мекунад, дар он ҷо вай ҳамеша қаҳрамон аст. маъшуқа касе нест ки ин мардро бихоҳад тағйир бидиҳад ё ки зери танқид қарор бидиҳад. Не, барои маъшуқа умуман муҳим нест тағйир додани ин мард. вай фақат рӯзашро хуб мегузаронад. ва барои ҳамин пеши ин арӯс рафтан барои мард ин як ҷое аст ки ӯ дар он ҷо худашро ором ва қаҳрамон ҳис мекунад. ин дар равоншиносӣ ҳамчун як детская позитсия аст, яъне ки ин позитсияи одами калонсол нест. одами калонсол агар ягон масъала шуд мешинад ҳал мекунад, вале дар ин гуна вақтҳо мард мегурезад. яъне ки масъалое ки бо ҳамсараш аст, дар оилаи худаш аст, намехоҳад ки ҳал кунад ва инро мехоҳад аз дигар ҷо пайдо кунад. занҳои муҳтарам, агар мардои шумо арӯс доранд ё ин ки шумо ҳам хеле дилатон шубҳа дорад, марҳамат ба клуби занонаи ман. дар он ҷо мо психологияи мардҳоро меомӯзем ва шумо ёд мегиред ки чӣ гуна бо мардотон муносибат кунед ки онҳо ҳамеша худашонро қаҳрамон ҳис кунанд ва ба ғайр аз шумо ҳеҷ кас дигарро нахоҳанд. барои маълумоти бештар ба зери ин видео плюс гузоред, ман ҳамаи маълумотро мефиристам. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.